номи Роналду дар китоби футбол бо ҳарфҳои бузург навишта мешавад. Миллионҳо мухлисон ӯро беҳтарин дар таърих медонанду ин аз ҳақиқат дур нест. Новобаста ба он ки шумо мухлиси кадом футболбоз ҳастед, ҳунари Криштианоро наметавонед баҳои паст диҳед, зеро ӯ корҳоеро кардааст ки то ҳол ба касе даст наёфтаанд. Имрӯз мо дар ин бора ҳарф мезанем. Моро то охир ҳамроҳ бошед. дӯстон, имрӯз моро бозии ҷолиби дигари премер-лига интизор аст. Челсии Лондон дар хонаи худ Манчестер Юнайтедро қабул мекунад ки дар зинаи 16-уми ҷадвал қарор дорад. Ман дар ин вохӯрӣ мизбононро фаворит мешуморам ва ба ғалабаи онҳо шартгузорӣ мекунам. Шумо чӣ фикр доред? Пешгӯии худро бо 1x анҷом дода бо истифода аз калимаи сеҳрноки тачфут то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз чӣ оғоз мекунем? хуб, биёед аз Лигаи Чемпионҳо. оё шумо медонед ки Криштиану Роналду ягона нафаре аст ки дар 6 мавсими Лигаи Чемпионҳо беҳтарин нишонзан шудааст. ҷолибаш ин ки ин дастовард дар 6 соли пайдарпай ба қайд гирифта шудааст. аз мавсими 2012 то 2018 касе натавонист ин нишондоди Роналдуро такрор кунад. ҳунари Криш беҳтарин буд ва фикр намекунам ки касе онро такрор карда тавонад. ӯ то ҳол дар таърихи Лигаи Чемпионҳо беҳтарин нишонзан номида мешавад. бо ҳамин бомбардир будан дар 6 мавсим кор ба охир намерасад. Роналду 7 сол пайҳам зиёда аз 50 гол ба самар расонидааст. сар аз соли 2011 то 2017 ӯ бештар аз 50 гол дар як сол ба қайд мегирифт ва соли 2013 аз ҳама бештар 69 гол зада. ҳамон сол тӯпи тиллоиро низ соҳиб гашт. шояд аксарият ин ҷо оиди Месси мепурсанд. бале, ӯ низ наздик буд, вале 7 сол пайдарпай ин корро накардааст. Месси 1 сол камтар, яъне 6 соли тақвимӣ аз 50 гол бештар ба самар расонида буд. акнун мавзӯъро идома медиҳем. корҳое ки танҳо Роналду дар Лигаи Чемпионҳо ва Премер-лига анҷом додааст. аммо ҳамин ҷо ёдовар мешавем ки танҳо дар канали мо мавзӯъҳои ҷолиби футболӣ пешниҳод мешавад. ҳатман обуна шавед ва сари вақт онҳоро тамошо кунед. оиди ҷоми ҷаҳон ҳам ҳарф зада мегузарем. Роналду ин ҷоизаро соҳиб нашудааст, вале рекордҳои зиёдеро дар ин мусобиқаи бузург шикастааст. ӯ ягона бозингаре аст ки дар 5 ҷоми ҷаҳон гол ба самар расонидааст. ӯ ҳадди ақал 1 гол дар ҳама мусобиқаҳо аз соли 2006 ба самар мерасонид. барои муқоиса Месси дар 4 ҷоми ҷаҳон ин корро кардааст. қисмати ҷолибаш ин ки Роналду метавонад ин рақамро бештар кунад агар мунтахаби Португалияро соли 2026 дар ҷоми ҷаҳони амрикоӣ ҳамроҳӣ намояд. агар гап сари голҳо равад, Роналду ба худ ҳамто надорад. ӯ дар таърихи футбол шумораи бештарини голҳоро ба қайд гирифтааст. ин рақам ба зудӣ метавонад ба 1000 расад ва таърихӣ гардад. ин як тарафи кор аст ва дар гузашта Роналду дар 4 кишвари гуногун соҳиби кафши тиллоӣ гаштааст. ӯ ин дастовардро дар Премер-лига, дар Испания, Италия ва ҳамзамон дар Арабистони Саудӣ соҳиб шудааст. ин ишора аз он мекунад ки Роналду ҳар ҷо ки равад шоҳигариро идома медиҳад. ин маънои бузург дорад вақте бозингар дар 4 кишвари гуногун баромад карда соҳиби кафши тиллоӣ мешавад. оиди ҷоизаҳои гуногун ки гуфтем, инашро ҳам бояд қайд кунем ки хазинаи Роналду пур аз ҷомҳои бузург шудааст. албатта дигарон аз ӯ бештар ҷоиза доранд, вале касе мисли ӯ ҷоми Лигаи Чемпионҳо, қаҳрамониҳо дар чемпионатҳо, ҷоми кишвар, ҷоми ҷаҳонии бошгоҳӣ, беҳтарин нишонзан, тӯпи тиллоӣ ва дигару дигар дастовардҳоро соҳиб нашудааст. Роналду ин корро дар ду даста кард. дар Манчестер Юнайтед анҷом дод ва баъдан дар Реал Мадрид такрораш намуд. ана инро нобиға меноманд. дар ҳар шароит мо танҳо як Роналдуро медидем. боз кадом ҷиҳатҳо Роналдуро аз дигарон фарқ мекунонад? ҳатман фикри худро дар комментария навишта наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.